дӯстони азиз, чӣ тавре дидед як торти бениҳоят бомаззаву зебора? яъне ин лаҳза мехоҳам манзури шумо карда бошам. 6 дона тухма бо 1 стакан шакар, камтарак намак. дар аввал бо миксер хуб лад мезанем. баъдан 200 грамм орд, 3 қошуқи калон какао, разрыхлитель ванилина ҳамроҳ мекунем, аз илак мегзаронем ва анамихел дар якҷоягӣ боз инам бо миксер яъне лад мезанем ва ма тестара ба 2 қисм ҷудо кардам, пухтам. баъди пухта гирифтан боз ба 4 қисм тақсим кардам. кремш боша дӯстони азиз, креми бо ҳамагон маълум, яъне заварнои крем. сливочни масларо дар ҳарорати хона мегузорем, лад мезанем. баъдан яъне заварнои крема якҷоя карда ҳамаша хуб лад мезанем. анахел қабатҳоро болои ҳам гузошта яъне крем мемолем ва баъди крема молидан мегузорем ним соат ё 1 соат дар яхдон. баъд анамихел шоколада, ма дар ҷо 2 намуд шоколада об кардам. анамихел ареха якҷоя мекунем, аз болои тортмон мерезем, боз мегузорем ба яхдон дар муддати 2-3 соат. боиш чиё бошед дӯстони азиз.